ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. имрӯз мехоҳам ки як наворе оиди ҳам тамошобино, ҳам шахсоне ки дар командаи ма кор мекунанд ва ҳам он шахсоне ки ҳоли ба кор омадагӣ нестанд ва каме дар бораи худам аввал маълумотим ки барое ки ҳастанд шахсоне ки на ҳамин видеои ма мумкин медоранд тамошо мекунанд, мара намешиносанд, вақт надоранд ки видеоҳои пештара тамошо кунанд. ман Раҷабова Саида 31 сола, соҳиби 3 фарзанд, 2 бачаву 1 духтар дорам, шавҳар дорам. дар шаҳри Тюмень зиндагӣ мекунам. аз соли нав бигем Тюмень омадагим, атак 10 сол дар Новосибирск зиндагӣ кардагим. ҳар 3 фарзандом дар Россия таваллуд шудагиянд. баъдан бо мурури зиндагӣ бигем, бо ҳаёту зиндагие ки ҳамин хел шуд бигем, шаҳри Тюмень омадам. ҳамиҷара интихоб кардам ва дар ҳамиҷа мондам. ҳамиҷа хона харидиму ҳамиҷа мондам. ман мегӯям ки як зане ҳастем ки мисли дигар занҳое ки имрӯз мумкин ки дар азоб бошам. хел зане будам ки дар азоб будам. дар асл ман бепадар калон шудагиам, лекин модару морам хеле калон кардагия ки аз мегем як хел падар дорода беҳу боло гули чизера мехӯрдем. ма ягон чи камбудӣ надоштем, лекин меҳнат мекардем, кор мекардем. очам савдо мекард, мо дар бараш будем, ёрдам мекардем. ай бигем ки хато накунам, ай 9 солагӣ 10 солагим аллакай ман ҳамроҳи очам кор кардагиам. баъдан 19 сола будам, Россия омадам. акам дар Россия буд, 1 сол дар Россия кор кардам. 1 сол дар Россия кор кардам, дар як посуда центр кор мекардам. мошинкати ма пулои ҳамҷоя мешуштам, ойликам 12300 буд, без выходной. забони русия бигем ки мумкин ки 30% гап зада метонистам, 20% мефаҳмидам. рости гап ҳамин қад. беҳад ҳамин дига миллатҳо кор мекарданд қатимон. дига миллатҳо буд қатимон кор мекарданд. қатия занак будем. беҳад азобу медод, ғамам медод, кору мефармонд, мекардам, тоқат мекардам, беҳад азоб мекашидам. хулоса посуда центр беҳад калон буд, як 13-14 рият дошт. ҳамаи ҳаваи хато накунам 18 рият дошт, бо 2 вуходи калон дошт. ҳамаи ҳаваи ман мешуштум ба мо мошинка. ӯ мошинкара ман мебурдум, обша чапа мекардам, дронаша мешуштум, оби тоза мегирифтам. баъд бо рӯзе мешуд ки ӯ духтарак як намедонам 8 ё 10 кабинетҳои ҳамо администраторо, кассиро, ҳамхалиё буд. вай кабинетҳоро мешуштак. рӯзе ки вай выходной мекард, ман айтани вай кор мекардам. бо мақсад ҳамон рӯз чанд сме мешид, 300 сме, 400 рубл дополнительно мада пул медодам. оҳиста оҳиста вай занак ай кор рафт. мо администратори ҳамҷора гуфтам ки ҳеч кайда кор нагирен, ман аюдаи кор мебурам. ба ҷои 2 кас кор мекардам, 22600 мегирифтам. ба ҷои 2 кас кор мекардам, лекин ганда корвазбин буд ва пише вақти шита надоштам. айсе ки ягон посуда мешикаст, давида када ӯя меруфтам. ӯ зала аввал ман меруфтам ба мешакидам. и ягон ҷои шарму ҳаёшам нест. ман дар ҳақиқат ҳамин кора мекардам. посуда центр бигем ки ҳам туалети мужской дошт барои клиентош, ҳам женской дошт. барои клиенто 2 мужской буд, 2 женской буд, бо якта барои ҳамо одамои коргарои ҳамҷа яктаи дига служебни буд. вайшам туалетҳоро мешакидам. хулоса 1 сол ҳамҷа кор кардам. баъдан кати шавҳарам шинос шудем, шавҳар кардам. барои чи ай аввал гуфтестам, барои ки ҳам шахсоне ки нав медроянд бифаҳманда ма кӣ будам, чӣ хел шудам. хулоса баъд шавҳар кардам. зиндагимон беҳад хуб буд. 5 сол дар шаҳр зиндагӣ кардем. баъдан қишлоқ кӯчидем. 2 бача доштам дар қишлоқ. аллакай духтарам таваллуд шид. ҳамхе бигем ки ай ҳамон рӯзи аввал рости гап мая шавҳарам барои ҳар як мелоч, барои ҳар як хатогӣ сӯрону дар зиндагӣ хатогӣ ҳаст. фақат марде буд ки ҳақорат дар нуки забонаш буда. фақат ҳақорат мекард. ай падар, ай модар, ай апаву хоҳар ҳақорат мекард. даштномаи беҳад безеб мекард.
ай ҳам бигем ки якум моҳ ё ки дуюм моҳш уже зада насар кардагӣ буд, мезад барои ҳар як чи бовна кофта мезад, насрин намешид меомад як чи бовна кофта мезад. ҳамин хе акмо занако чи хелем сабр мекунем, тоқат мекунем, зиндагӣ пастию баландӣ дурафта хай тоқат кардама. қишлоқ бурд монд беҳад аз қувватам зиёд мара кор мефармонд. занҳое ки шуморам ай қувваттон зиёд кор мефармонанд, имрӯз ма барои шумо насиҳатам намекунам, гапи безебам намегум, зуртон омад кор накунем ки имрӯз саломатии ма уже да ҷош нест. ма ҳам бигем ки духтури поча медавам, ҳам духтури матка медавам, ҳама ҷо медавам, ба дарди ма даво нест. все равно мекунам, лечение мекунам, обезболивающий мекунам, все равно дард мекуна. Кори вазбин бисёр кардагием. замин мо беҳад калон буд, картошкора мечиндам, лимча мекардам, мебардоштам ки шавҳарам бия май таъриф куна, хирсан шава ки зани ма картошкоя чинда лимча кадай да гараж монам, хеле боло ба боло метапидам шуна. пиёз мечиндам, лимча мекардам, мефурӯхт, лекин ман ягон копейкша надида будам. Ман намегум ки марди ки мара ма тамом бигем ки мара маҷбур када додагия, не, ма ба интихоби худам шавҳар када будам, ма нағз дида шавҳар када будам, барои ҳамқа тоқат када будам, тоқат кардам да ҳама сахтиҳои зиндагӣ. Фарзандои ма айсар то бегаҳа бигем хе чиркак мегаштанд дар қишлоқ. инакда авқот медодим шуна, инакда медидим ки гишнахованд. И беҳад дарди сахтай барои модар, беҳад рӯзҳои сахт айсар гузарондам. бизу гӯспанди бисёр овард ва ёра калон кардам, айваё бисёр кардам. ҳар як бигем ки Новосибирск мо 130 километр дур зиндагӣ мекардем, уҷа бо бигем ки 10 градус хунуктар буд ай дирни Новосибирска. минуси 48 мекард, минуси 50 мекард, ана ҳамон минусҳодан вовремя каҳ намехарид. ай дигар ҷоҳо ай лесо ба салафан каҳ кашида меовардам. хаташ за рулём каҳ да пишти мошин бастагӣ, салафан ама қапидагӣ бар баробар ди мошин медавидам. анам хеле зимистонро бигем ки тобистон мекардам. меовард каҳора мемонд, худаш мерафт, худаш дар шаҳр зиндагӣ мекард. ман дар қишлоқ зиндагӣ мекардам. худаш чанда кредит дошт, мегуфт ки кор кардан дар кор. ма дар қишлоқ зиндагӣ мекардам. буд коронавирус шудаем, қати кӯдакон беҳад касали сахт шудаем, дигар айҷом хеста натонистам. духтури қишлоқмон омадак анализ гирифт, худам қати ҳар се кӯдакон положительни буромад результати анализое ки барои коронавирус гирифтанд. больницамонам набурданд, гуфтанд ки айми хона строги режим берун намебироянд. бигем ки кӯдакам майда буд, памперсшам тамом шудагӣ буд, продуктаи хонарам тамом шудагӣ буд. гуфтам, телефон кардам, коғазое ки анализомон положительни буромада буд сурат гирифта роиш кардам. ҳамара дид, лекин шаб буд, тирезамон тақ-тақ шуд, давидаҳои кардам ки шавҳарам омада хирсан шудам. як блок памперсу 2 кило гӯшта айми даҳани тиреза доду, давида када рафта мошина шишт, айми пушти дарвоза дод зада, гуфт ки ма уже успетам накардам айси буром айсини дари хона, ки ма кор мерам, ма намедурам хона, ки шумо касали ма заразид мешам. ана ин рӯзорам дидам, беҳад аламовар буд. рости гап дига намефурдагам ки оби ҳамон хонара бихӯрам. беҳад таънаҳои бисёр мекард. продуктае ки ба пасоби кӯдакон меовард беҳад миннат мекард. ҳамиам тоқат мекардам. ба ихтиёри худам ма дар хона кор карда наметонистам. мақсад ҳамаи мо занҳо мегем на хонаи шавҳармон аҷа хонаи мара мешавам, ина и кора мекунам, и кора мекунам, як корот мефура, як ҳавлита мефура, ягон хел кунӣ, ягон чӣ мефура та бикорӣ. и хеле шанс ма надоштам. мегуфт ки иҷа хонаи ма ҳай, ҳоли ту ҳеҷ кае ки дар хонаи ма хазяйкагӣ кунӣ. бисёр ма худмам мегӯям ки духтари ягравам, духтари тезам дар асли зиндагӣ. намемондам ки ҳуқуқи мара поймол куна, гав мезадам ки ма ҳақ дорам, наметони ҳечи гуфта. масалан айрӯи шариатам, айрӯи қонунам мегуфтам ма ҳақ дорам, айти фарзанд таваллуд кардагиам, мо никоҳ дорем, ма ҳақ дорам. все равно вай кори худша мекарда, ма ҳеҷ ки будам. оҳиста оҳиста ма бигем ки ютуб канал кушодам ба иҷозати худаш. мо анхашид ки картошкаҳо начинде,
بعد همه خیره یک گروه خونم خیلی چای کارتوشکا چیندگی همش ادبورنی کالانورا جدو کدم ویدیو کردیم با گفت که بیایم کارتوشکو را через مقصد ما ایجام بکشم بارم دانم واسه بیش نفروشم تو через همی یوتیوب میتونی همی را فروختم ما گفتم من میتونم گفتم ویدیو کردم کانال کشیدم در کانالم پرتوفتم کارتوشکای فروشی گفتن نمرش هر موندم خیلی نمیدونم دیگه دایدم نیستی 2 سال پیش بود даже 3 سال پیش هم بگم خطا نمیکنم فروختیم نفروختیم خیلی خلاصه و کارتوشکو را مرا فروخت بعد اویستا ما همه زمین مونا گوسپندو را زندگی را ویدیو کردم دیدم که پراسموتر هست همه وقت ما حاضر میگم ما کهنه‌های ینگم میپوشیدم ینگم زورا میکردم که کهنه‌های بچه تا دیگم کسنته کهنه‌های بچه آورده در گودکو میپوشوندم ما همین خیلی زندگی میکردم مدل لباس تماما نمیخرید بعد اویستا کانالی ما پول کار کرد یکم معاشی که ای یوتیوب ما گرفتم 14,000 بود ما یه تلفنی شکستگی ما ایده چه داشتم هوای کتی ویدیو میکردم حتی ما شتاتیف نداشتم که خیلی تلفن ما داشت شتاتیف موندگی مرا ویدیو کردسته پیش холодильникم در стол میموندم تلفن یا پارا میموندم که کاری کردگی مرا ویدیو کنه نیمی холодильник میومد نیمی کاری ما میومد همین خیلی کتی ما کار سر کردگی خیلی اویستا بعد 60,000 گرفتم 65,000 گرفتم 100,000 گرفتم 125,000 گرفتم اویستا پولای کلان گرفتم ایوتو میگرفتم فرزندان دا راسخوت میکردم ما لباسا یگام چی بعد یعنی پلی کار کردگی میخریدم بعد امو خونه را آباد کردم هیچی نداشت میبل گرفتم استиральный ماشین گرفتم دخوفکا گرفتم میکرووالنوفکا گرفتم همه چیزای در کوری روزخورمون نداشتیم همیو را گرفتم بعد در کمپانی فابرلیک در آمدم مرا دعوت کرد نستاونیکم هزار رحمت تو امروز مقصد هازی چند قشید نستاونیکی ما در کماندایمون نیستیم ما هم خیلی با تلفنی صحبت میکنیم پرسپوس میکنیم هر وقتی که یگام نویگری در حیاتی ما شوه هر وقتی که ما یگام اوش میگیرم ما ابیزاتی نمی نداری ما برای نستاونیکم میرسونم که همون شخص سبب شده ما به همین کار اومدم خیلی در اومدم سویزی نمی جنگایی که سر شد جنگی نمی که دمی مومنت رفته است همین جنگ سر شد در خودی همه بلوگیروی روسیه را محکم کردن اوشه 1 سال زیاد میشوه که ما ایتو پول نمیگیرم محکم کده سرانا خداوند بندش به رزق روزی نمیمونه ما بگم که کمپانی فابرلیک سخت بیدم کمپانی فابرلیک 25 سال شده بود که کار فعالیت میکرد نه 24 سالگی کمپانی دم با کار اومدگی ما ای 24 سالگیش بگم که اوشه کار سر کردم در 25 سالگیش اوشه ما صاحبی بگم که پول کلان شدم در این کمپانی مقصد ما چه کار کردم ما کار کردم همه با زبان روسی دعوت میکردن برای که کمپانی روسیسکیه заводش در مسکو قرار داره آفیسش هم در مسکو قرار داره که این پونک ویدچوش در ویس جهان هست اصلا خیلی همی جو و مکان زیستی همی کمپانی شهری مسکو در قرار داره پایتختی همی روسیه ده ما با زبانی تاجیکی آدم را دعوت کردم مقصد چخلی که روسا با زبانی روسی خود چون هستن لیدرهای با قوتی که در کمپانی فابرلیک هستن به حد با قوتن ما با زبانی تاجیکی خودمون دعوت کردم تاجیکای خودمون دعوت کردم تاجیکای ما هم هستن که ای اول مقصد رجیستراتش دگن کار میکنن دایرکتوری با قوت داریم و در تاجیکستان ما رفتیم قطعی اونا شناس شدم چند تایی خونه دارن چند تایی آفیس دارن زندگیشون ایروی کمپانی فابرلیک میشناسم شونه اوره دیدگیم شونه در اصل لیکن اینترنتی خیلی که ما برآمدم پوبلیشن دعوت کردم این خیلی ویو نبودن مقصد نو جوی بینن دعوت میکنن این خیلی بدن اینترنتی ما همه خیلی آدمای دعوت کردم خیلی اولش ها خداوندی مهربان دویمش ما بگیم که گفتی روسا میگن سلاجارو که نیسی دیلا ما شب و روز کار کردم به حد برای ما قیم بود لیکن از سبب که رزولتات داشت ما خستگی من نمیفهمیدم عذاب کشیدم در اول بسیار تلفنم میشکست که بسیار در تلفن میشینی همه کاری خونم میکردم شب در روز در
телефон штагӣ бидам, на саломатии хама вапше фикр намекардам, фақат ояндаи ҳамин кӯдакора ма фикр мекардам. мақсад компанияи мо чӣ хели компанияе ки ҳаст ки мо забонша медонем ва худи дар ҳамин шаҳр зиндагӣ дорем. ҳозир бисёр компанияҳое ки аз дигар шаҳрҳо ҳастанд, масалан Avon, масалан инами компанияҳое ки инами дигар компанияҳое ки ҳастанд, ранги компанияи Faberlic, ҳама одамои ҳаваё омада дар Faberlic регистратсияш дестиян. шахсоне ки ай ҳами шаҳр Тоҷикистон, Россия регистратсияш дагибдан. Барои чи? Барои ки айрӯи ҳами ҷангу ҷанҷол уже бизнесои ваё фуромад. Мигем ки ойликошон кам шид, уже боре ки ваё ҳамавақт мегирифтан расторг нӯшида гаворошон ба и шаҳрҳо. ҳамина эҳтиёт кунеда вақте ки як компания медроен, шумо фикр кунед ки кадом компания доромадестен, ояндаша фикр кунед, барои ки дар аввал азоб мекашед ки дар оянда роҳат чабини. ҳозир беҳад ай ҳами иминами компания Avon беҳад одам бисёр омадестаи дар компанияи Faberlic қати командаҳошон дар 13-15 рӯз звание ки ма дар 1.5 сол гирифтам ва ё дар 13-15 рӯз гирифтестиям. Барои чи? Барои ки ва ё қати командашон омадестиям. баъд ва ё опити корӣ доранд. Ма опит надоштум. Ма бе ягон опити сетевой бизнес маънош чие? Кор тариқи телефон. сетевой бизнес ҳар хел мешавад. ҳаст пирамидае ки пул мемонӣ, медорӣ ва ҳаромай. А кори мо интернет магазине. ҳозир ҳама интернет магазин дорад, правильно? ҳама инами кирта мефурӯшанд, патинка мефурӯшанд, ягон чӣ мефурӯшанд. анам хали интернет магазине. Просто мо медроем, вақте ки мо дигароя, мо айрӯи одамо пул намегирем. вақте ки мо дигароя ба кор даъват мекунем, ягон каса мо маҷбурам намекунем ки борзакас кунем. даъват мекунем, ӯ шахсам медроя, худаш кор мекуна, командаи худша месоза ки пул мегира. баъд айрӯи ҳами кори кардагии мо компания барои мо мукофотпулӣ метиҳад. сразу вай одам дроя ӯ барои худаш ҳами 10-20 балл ягон чи заказ куна, айрӯи имо пул намегирем. ин 10-20 балл қабале нест ки мақсад мора компания пул бития. ин осона, ина любой кас барои зиндагии худшам чизи дар кориша я порошок ду шампун заказ куна, айрӯи ин мода мукофотпулӣ наметиям, барои ки вай ҳам скидка кати харидорӣ мекуна, ҳам компания падаркаш метия ки вай новичокай. барои ҳамин қадр фикрҳои ғаштона я парамоне новичокое ки нав кор доромадагиен. ой ҳаққи мора намеки хурд, ҳаққи ҳеҷ каса дар иҷа ҳеҷ ка хурда наметавона. хои нама партнёри компанияи Faberlic бошум, ма ҳақ надорам командаи худам да командовать кунам. маям ранги дига коргарои командам, коргари компанияи Faberlicам. барое ки ма шуморо ба кор даъват кардагим, ма наставники шумо ба ҳисоб меравам. барое ки шумо, ма вазифаи ма барои шумо кора омӯзондана ки дами момент грандиозни обучение дар командаи ма рафтаистай. ҳар рӯз командаи худам ба командаи худам, он директорҳое ки ма меҳнат кардагим ва ёра меҳнат кардагиана ба қуллаҳои баланд баромада расидагиана, пулои калон мегирана компанияи Faberlic, историяҳои успехшона, чӣ хел кор мекунанд, чӣ хел пеш рафтанд, барои шахсоне ки нав ба кор омадагиянд ҳамаша ба тамом нозикош омӯзондастиянд. ва мо группа дорем. бизнеси мо хубиш дар чие ки масалан ҳозир ма стоматолог мерам стоматолог, масалан чанд соат дар связь нестам, лекин командаи ма кор рафтаеста, ма пул кор кардестам. барое ки компанияи Faberlic ин меҳр муҳаббати якдигари мора зиёд мекуна, ин як оилаи бақувват мекуна мора. ҳазорон бор шукронаи худованд ки дар ютуб дромадам, дар компания дромадам ва бениҳоят бисёр апа хоҳарои раднои бар ин ма ёфтам. беҳисоб шукр мекунам. ма дугона надорам тамошобино. ма чанд қаши дар инам тюмен зиндагӣ мекунам. ай моҳи декабр ай ма зиндагӣ мекунам. ҳоли ма ягон кас кати дар иҷа дугонагарӣ накардам, шиносам надорам. ҳастан подписчикое ки мегӯянд ки моям дар тюменем, шумо дар куҷоем? ҳо мегӯям моям дар тюменем, бахшиши зиёд мано мером. ма барои кор мондагиам. барое ки шахсе ки кор мекуна, шахсе ки цели худша дар ҳаёти зиндагии худаш мондагӣ, вай ба дугонабозӣ намегузаронаша. ма агар вақти зиёдӣ ёвам, ё хона ягон апа мерам, ё ки мерам Тоҷикистон очама хабар мегирам. барои чи? барое ки возможности ки дар компанияи Faberlic пуле ки ма кор мекунам, возможност дорам ки куҷое ки хоҳам равам, а чизе ки хоҳам ки харам. бовар мекунед?
шахсоне ки нав дар компания медроянд тоқати кор кардан надоранд. як бор ду бор барои чун скикакати харидорӣ мекунанд, а фикр мекунанд ки айри ҳами ваида бояд компания оилектия. Не, шумо хато мекунед. барои ки шумо аз компанияи Faberlic мукофотпулӣ гирен ранги мо. ба аввалш сабру тоқат мекунед. мегӯянд сабру тоқат, меги худа сабру тоқат накардиву айшуд ҷудо шудӣ. И отдельно ҳай тема бигем ки ин як темаи отдельни мешавад. иншоалло ман дар бораи ин суҳбат мекунам ҳамроҳи шумо. шава дар охири ҳамин видео мегӯям, нашава иншоалло бо як видеои дигар мекунам. сабру тоқати обучения гӯш кардан надоранд, кора омӯхтан надоранд. ман тамошобино диплом надорам, то синфи наҳӣ хондагиам, забони русия то ҳозира ман намедонам 100%, мумкин 50% гап зада тонум 50% бифаҳмамша. тамом профессионали нестам. командаи ман ҳама занҳои тоҷиканд, ҳама занҳои проблема доранд. ва ман фикр мекунам ки шахсоне ки ба кор мебиёянд тоқати кор кардан надоранд, албат ва ё шавҳарои меҳрубон доранд ки ва ёро нигоҳ мекунанд ва ё мушкилии зиндагӣ надоранд. худованд илоҳӣ нам ҳама ҳамин хел боше, мушкилии зиндагӣ надошта боша. лекин пул ягон касда мишат кардагӣ нестай, зиёдиам нестай. ҳама вақт зиндагии моро дигаргун мекуна, пул дигаргун мекуна. мушкилии моро ҳал мекуна, пул ҳал мекуна. саломатии мо я духту равен барқарор мекуна, пул мекуна. барои ин камакак сабру тоқат карда кор кардан дар кор. барое ки як ҷо раванд ва ё масалан ҳозир бисёри занако падез мешаванд. 6-7 падеза шуштанда як умр тоқат доранд. дар компанияи Faberlic тоқат кардан бизнеса омӯхтанда тоқат надоранд, сабр надоранд. барои ҳамин қапҳо харои азизе ки ба командаи мо омадагиянд кор мекунем, эҳтиромона хоҳиш мекунам ки аввал кора омӯзем, ҳам хуб биша, ҳам зарарша. ман намегӯям ки кори мо зарар надора, ҷои зарараш ҳам дора. зарараш дар чиай? ай ҳама зарари асосиаш вақте ки шумо кор медроянд, правилаҳои қонуну қоидаи компанияро ёд нагирифта, ай дига командаи Faberlic шумо одамоя перерегистратсия мекунед. ба якумаш наставники шумоя штраф мекунанд, ба дуюм шумоя огоҳӣ метиҳанд. бо ҳамин кора повтор карда шумоя удалид мекунанд. новобаста ки шумо кадом звания доред, хоҳ партнёр бошед, хоҳ генеральни партнёр. оили ки шумоя минус мекунанд и шумоя бигем удалид мекунанд. маоши наставники шумоя бигем ки аввал нимша минус мекунанд, дуюм бора полни минус мекунанд. барои ҳамин ҳар як кор қонуну қоидаи хича дорад. вақте ки шумо дигар компания даромаден, шумо ҳақ надоред дар компанияи Faberlic кор кардан. ин яке аз қонунҳои муҳимтарине ки ман барои худам мешуморам. ва шахсоне ки ҳозир имрӯз бениҳоят барои ман бисёр менависанд, ман дар дигар группа кор мекунам, мара наставникам ҳечира наомӯхту, ман мехоҳам қатъи духтаракои командам дар группаи шумо, дар командаи шумо кор дадро моя регистратсия кунед. ман аз рӯзи аввале ки ба компанияи Faberlic омадагим, ҳалол кор кардагим, айрӯи қонуну қоидааш кор кардагим ва то имрӯза иншоаллоҳ ҳамин хел кор карда бо пеш меравам. шахсе ки ман ягон боварӣ надорам ки ягон наставнике ки ягон каса регистратсия кунаю баъд ва як кора нафаҳмона. ҳамаи наставникҳо ҳаракат мекунанд ки барои консултантҳо новичокошон ягон чиро омӯзанд ки вай ки пеш рафт, команда сохт, маош ки гирифт, айрӯи кори вай компания наставникша мукофотпулӣ метиҳад ки ина ту барои компанияи мо одам овардӣ, одам кор кард, команда сохт, янаи мукофотпулӣ барои инаи шахса овардани ту. анами хел правила дора компанияи мо. барои ҳамиқа накунен, перерегистратсия накунен ва куҷое ки кор даромаден, и шумо кор даромадагӣ, наставники шумо не. шумо бояд талош кунед, шумо бояд қонуну қоидаи кора фаҳмен. чизеро ки намефаҳмен, ютуб марҳамат голосовойша ҷиқен, как найти новичка в компании Faberlic. проблемаи ҳамаи новичокои мо 1000 роҳош меброянд. необязательно бисёриш менависанд, ба мо хумона меброрем, дар ютуб нишон метиҳем. шумо намехоҳед нишон натиҳен, миллионта роҳи дигараш ҳаст ки шумо пеш равед. миллионта. барои шахси коргар авқот кардан, хона тоза кардан, шавҳарам омад, кӯдакам садик меравад, дастоша тайёр кардан дар кор, хона меҳмон омад, ман касал шидам, таксикоз шидам. ози мода шидагӣ дар командаҳои мо кадами таксикоз шава кора мепартояд. таксикоз шидам, кор кардан наметонам. ино ҳамаш боҳна.
барои мо модарони азиз самое главное мотивация барои мо фарзандои мо лиш на ҳамин 100% зиндагии шумо хушбахт набоше бо шавҳаротон ҳамин чизе мехостагии дилта бугу як бор мехарад дуюм бора мега басайта харидамта а шумо намехоҳем чизе мехостагии дилтона харидорӣ кунед. ма ҳозир дар момент картае ки ма дорам достаточно пул дора ки ма чизе ки хоҳам ҳозир шиштагии мақсад хоҳам ки ягон чалаи фасони калони тиллои дига мехоҳам мерам мегирам хидмат хурсанд мекунам меҳнат кардам азоб кашидам имрӯз корам рафтаистай алҳамдулиллоҳ корам накунам корам рафтаистай пул омадаистай да картам азоб кашидам графики корим свободна ҳай дар ин момент хоҳам кор мекунам нахоҳам кор намекунам. баъд як саволи муҳими дига бало месӯзанд меган ба бало намесӯза ба бало месӯза айзвания меғалтӣ ба намеғалтӣ бовар кунен ягон компания ба зарари худаш кор намекунад ягон компания дар ходе ки ма дар компанияи фаберлик дидагиам дар ягон ҷой дига ман хеле дар хода дидагӣ нестам бовар кунен дар ходе ки ма компанияи фаберлик мегирам ягон каса дидагиам нестам ки ҳамихе кори мекарда ҳамихе пул гирад. шумо нагӯед тамошобино духтароке ки дар командаи мо кор мекунед нагӯед ки ин сайдара худо додагиай дар кадом таи мазоре дуо кадаи худованд додаиша ман ҳазорон бор худо ба шукр мекунам неким ман меҳнат кардагиам ман кор кардагиам шумоя меҳнат кунед кор кунед худованд метиҳад шумода ягон меҳната беҷавоб худованд намемона ягон дуора беқабул намемона барои ҳамиқа ҳамаш дар дасти худтона. чӣ гуфтаиста будам гапам аёдам биромад. барои бало намесӯза масалан компанияи фаберлик каталогаш 21 рӯз давом мекунад в течение ҳамин 21 рӯз чанд қайки мо кор мекунем айрӯи товарообороти мо бал ҷамъ мешавад мақсад чанд қайки мо хариду фурӯш мекунем чанд қайки мо ба командамон одам меорем вай кор мекунад пеш мерава ҳамаи ҳамин бало течени 21 рӯз масалан шумо болотона нигоҳ накунед командатона нигоҳ кунед чанд қайки бале ки ҷамъ мешава охири каталог компания ҳамин балоя ҷамъбаст када ҳамон пуле ки аз рӯи маркетинг план аз рӯи ҳамон ҷадвали маошҳо мукофотпулие ки компания барои мо метиҳад ҳисоб карда бар баробар ҳама монда маошҳомона метиҳад аз каталоги нав бо мо мақсад аз сари нав кора сар мекунем масалан шумо ягон ҷо полшакӣ меред ай сар то бега пола мешӯед рӯзи дига тамом ҳамон ҷотона шумо дига намешаке намешӯед ина саволи оддӣ намешаке мебиёй бо ҳамон кора мекунем каталог ки нав шид морам ҳамон кора бо нав ай сари нав мекунем ва бо ҳамихе бо маошҳоамона мегирем бо пуламона мегирем. бо компанияи фаберлик мегӯем тамоми ҳаёти ма дигаргун шуд ман соҳиби хона шудам соҳиби маош шудам соҳиби бизнес шудам фарзандои ман аз тамоми чиз таъминам дасти ёрии ман ба модарам мераса ва ба якчанд занҳое ки ман мешиносам мераса ман намегӯмам подряд он касоне ки мада менависанд ман ба ёра кӯмак карда наметавонам барое ки ман ҳамавақт ёш намемонам ман ҳамавақт сиҳату саломат саидае бигем ки шумо дидесен ихе намемонам мумкин сини соли маям рафтан гирам мумкин ман намедонам пагаҳ ҳамроҳи ман чӣ мешавам пагаҳ мумкин ки ман ай дунё бигзарам мисол да ин ҳаёти мо ҳамаш ҳамин рискай мумкин ки ман зарулём ягон бало мешам аз дунё мегзарам ва ман намехоҳам ки фарзандои ман ҳамаша имрӯз чӣ пуле ки кор мекунам ида ёрдам кунам вайда ёрдам кунам ида ёрдам кунам вайда ёрдам кунам пагаҳ фарзандома фикрша накарда ман бигем ки ҳам сину солам бирава ҳам дига хеле саломатие надошта бошам ки ҳама вақт кор кунам ва ман фарзандомам кунам ояндаи ёра кунам фикри аку намегӯм хона дар мояд бояд бачаҳом духтаром да гирифта бояд аниқ монам масалан ман мехоҳам ки фарзандои ман ҳар сеш ягон донишгоҳи хуб да дохил шаванд ягон пешравӣ кунанд ягон шахсои бузург шаванд ин на танҳо орзуи ман орзуи ҳар як модаре ки фарзанд дорад барои ҳамиқа бисёри шахсонет ки мегӯянд ки мо метарсем ки кор бидроем
ягом ҷои тарсиш нест. Тамошобинони азиз, ягом абсолютно ягом ҷои тарсиш нест. компанияи Faberlic барои шумо қарз намедиҳад ки шумо қарздор шавед. компанияи Faberlic шумоя бигем ки қарздорам намекунад, ҳеҷ ка ҳақ надора айнами шумо ягом чи қарз гира. барои компания қарз намедиҳад. барои ҳамин фикра ақидаҳои худтона аниқ кунен. аз дар хона ки калона шавҳаротон, падару модар шавҳар надошта бошанд, хисру хуштоманд, кадоме ки калона ба иҷозати хеш амунамун соҳиботон ба кор дуроен. ҳастанд занҳои имрӯз ба кор мегирем, шона хичон менависам, кора мефаҳмонам, ба кор мегирем, кора меомӯзонем, ду рӯз мегузара, шавҳарам намонд, хуштоманам фаҳмид, гуфт ки кор накар, пакинут группа мекунанд. аввалош қадр қимати худтона донен, ба қадр қимати моям донен. вақти худтонам сарф ҳайф накунен, вақти мора кор ки дромаден кор кунен. чизе ки ҳамун группа да кишид, чи обучение ки гузаштесай, чи задание ки мо меитем иҷро кунен, и ҳамаш ба фоидаи худтона. дар момент ҳамин обучение ки гузарондестама, дар охири обучение кадоме ки активния ма пул мондагим ки ҳамун одамода пул тақсим мекунам. ин ҳам барои пешравии худчонай, ҳам барое ки ваё ҳаракат мекунанд ки ягом чиро омӯзанд. ман ҳеча намедонистам, ман то ҳозира омӯхтаистам, то ҳозира ман талош кардистам ки як чи омӯзам, ман чия намедонам, иша намедонам, уша намедонам. ай ҳар як лидер мепурсам. ҳастанд бо шахсоне ки дар командаи ман кор мекунанд ки чӣ хеле ки ваё медонанд, ман намедонам, бо ай ваё ман мепурсам. ҳамин хеле вақте ки як кас як чи меомӯзӣ, бо онсе ки ту медонӣ вай намедонад, ту вай да меомӯзӣ. бигем ки ҳамон ҳунаромона алиш мекунем, ҳамин хел мо пеш меравем. так бо чӣ гуфтанӣ будам барои ҳамин духтарои команда. наставник не обязан шумо да ёрдам кардан. духтарои азиз, мо барои шумо обучение меомӯзем. мо ақл дорем, одам шава мо шумо да метием, ҳаракат мекунем, мо шумо да ёрдам мекунем. лекин шахсоне ки тамоман кор кардан намехоҳед, барои худтона ягон чиз заказ мекунен, баъд мебиёен ма да одам бите, да таги ма одам регистратсия ки кори хато мекунен. мо хеле одамое ки тайёрхӯрда ман абсолютно ёрдам намекунам. ман мебинам, меистам, нигоҳ мекунам ки дар командаи ма активния, ки ҳаракаташ бисёртарай, ҳамуда ман тезтар ёрдам мекунам ки шасташ нам бурад, тезтарак ба қуллаҳои баланд бурава бирасад. барои ҳамин қа нагӯян ки ман ҳамаи кора кардам, ҳеҷ ҷо одам наёфтам. не, значит ман 24 солагии компанияда омада, 1 сол да ҳамин қадар пешравӣ барои худам кардам. дами момент компания 25 солае. шумо метавонед ай 25 сола биёед, миллиард одаме ҳаст ки ҳоли компанияи Faberlic намедонад чияй, кияй. и кор кунен, зиндагитона дигаргон кунен. ба саволҳои шумо ҷавоб ҳамавақт дар группаҳои кории мо ҳаст. баъд подписчикони азизи меҳрубон, эҳтиромона хоҳиш мекунам, комментария дар ватсапи ман нанависен. Сайдаҷон маладес, имрӯза видеот хушрӯ буд. салом алейкум Сайдаҷон, гудакот созаи хубай, ирӯз чи авқот кардӣ? ҳамин хели савол эҳтиромона хоҳиш мекунам натиен. шумо подписчикои маен, барои подписчико комментария ҳаст, комментария да банависен, ман мехонам, иншоаллоҳ ҷавоб метиҳем. ва дар ҳар як видеом барои ки шумо тамошо мекунед, мара маладес мегӯем, ма бо як қуввати дига гирифта ҳамаи он шахсоне ки мада комментарияи хуб менависанд миннатдорӣ мекунам. так ватсап танҳо барои кор аст. барои кор бинависен, ман шумода кора мефаҳмонам. баъд бо як саволи дига бисёрш менависа, сайда ман мехоҳам ранги ту шавам, ранги ту кор кардан мехоҳам ки соҳиби хона шавам, соҳиби мошин шавам. ман ранги ту кор кардан мехоҳам ки барои кӯдакома ту чӣ хеле либос мехарӣ, барои кӯдакота ман ранг бихарам. ман чӣ қадр хурсанд мешавам ки ваҳ, як лидери дига омад, ина ранги ман кор мекарда, ранги ман мехоҳам шава, иншоаллоҳ аканака зур меша, кори ман пеш мерава. лекин регистратсия мекунӣ, кора мефаҳмонӣ, 2 рӯз дар группа активния, 3 рӯз нест. ранги ман шудан мехоҳен, ранги ман тоқат кунен. ман 2 каталог, як вообще ягон чиз заказ кардагӣ нестам, фақат гӯш кардагӣ кор омӯхтагиам. одаме ки бига ки кор мекунам, дар ҳақиқат пешравӣ мекунам, муҳлати 2-3 каталог да директор мешава. одаме ки ами кор будроя, боҳона букова, кӯдак бига, зиндагӣ бига, ки проблемаи зиндагӣ тамом намешава, 10 солам гузара, директор намешава. ина фаромӯш накунед.
боз мегум шахсоне ки кор дуромадаген кор кунен. ина ма одами зинда барои шумо гуфтаистам ки ҳақиқатан да шумо ҳаматон шоҳиди зиндае ки айлави хонаама то улави хонаама диплому чекай ҳамаша ма ай компания фаберли гирифтагим яхе он шахсонеш ки ҳиче намефаҳманд сайдашуи бои кадай меган шуш хонаш гирифтай мошинаш гирифтай бовар кунен дар ҳамин давру замон шуд агар миллионерам боша хонат намехара мошинат намехара мумкин бухорона бупушоната тамом бовар кунен да. баъд якчанд комментарияе ки дар навори ҳамин гузашта шида буд мехоҳам ҳаваёдам яке бура ҷавоб диҳам. дар ютуб ки худтона нишон додастен бояд тоқат кунен шуморо ҳар гап меган шумо тоқат кунен. акма дар ютуб ки хма буромадам нишон додам барои пешравии корум барои ки кори ма пеш барава занҳое ки ҳичра намедонанд ма кора бифаҳмонам дастгиришон кунам нони зиндагии худчона худчон биёванд. ман ябязанем ки ҳақоратҳои яхел одаморо тоқат кунам. и гапто нотуғрие кӯдакот бетарбия ма иминака ҳамин видеое ки рӯзи гузашта мондаги будам ҳамро гуфтестам кӯдакот бетарбия навистиян. кӯдакот бетарбия тарбия надоранд аюда як ҳарфи қуръонаш ёд надодӣ як сураш аз ёд надодӣ ҳамхелӣ навистай мара кадом апай хоҳара. алҳамдулиллоҳ ма шукри худо мекунам ки кӯдакои ма беҳтарин тарбияро доранд сами главни ба ақлан солиманд медонанд ки ма очашонам дар куҷое ки набошад гапи ма дар якум ҷоя гапи мара мегиранд шин гуфту мешинанд хез гуфту мехезанд. оне ки ма кӯдакома парк мебарам ягон ҷо тамошо мебарам кӯдакай рақс мекуна бозӣ мекуна даводавӣ мекуна кӯдаки солим ҳамин кора мекуна кӯдаки касал як ҷо хорафта мешина. алҳамдулиллоҳ пеш аз оне ки кӯдаки як каси дигара ҳаракат мекунем ки тифли бигем ки ҳоли бегуноҳи ноболиғанд камтарақ ақлотона кор фармоне. алҳамдулиллоҳ кӯдакои ман суроғро медонанд. муҳаммад қариб 20 сура медонад мустафо 2 медонад. ҳоли маам як цел дорам дар пеши худам ки ма ҳамиёра ҳам ба роҳи исломӣ ва ҳам ба қонуну қоидааш тарбия кунам. тарбияи кӯдакои ма барои худам 100%. тарбияи кӯдакои ма барои ҳамо апа ки маъқул нест видеома тамошо нака асабта вайронам нака апаҷон. так ҳама фарзандоша дӯст медоранд аистай яташ наистай ки ти қахта таъриф мекунӣ ҳама фарзандоша дӯст медоранд на танҳо то ҳамин видеои гузашта гуфтам беҳади бад фарзандома ма ба кадом мақсад гуфтам ки дар ҳама сахтиҳои зиндагии ма пастию баландиҳои зиндагии ма фарзандои ма дар бари ма буданд ки ғами мара буроварданд ма чӣ қадр дӯстшон медорам. бисёри шахсое ҳаст меган фарзандомона дӯст медорем шумо барои фарзандатон чӣ кардем чӣ кор кардем барои фарзандатон. ман меҳнат кардам азоб кашидам кор кардам зиндагии фарзандома дигаргун кардам. як ҷангал аз шахсе ки қадри фарзандои мара намедонист ма ба беҳтарин зиндагии фарзандома овардам шароитчона муҳайё кардам. ира ма барои фарзандом кардам. ҳамон шахсе ки ҳамин гапа менависӣ ту барои фарзандо чӣ кор кардӣ. просто таваллуд кардана ҳама таваллуд мекунанд ҳама калон карданам ҳама калон мекунанд лекин чӣ кор кардӣ барои фарзандотон. анамон шахсе ки мара ҳамин гапа навистайда так чида шута нишон наметӣ изо намекашӣ яташ навистай. ҳамин темаи шавҳар кардани мара ман намехоҳам ҳӯй кунам публична. ман шавҳар кардам ҳо беҳад хушбахтам ва намехоҳам ки фиравно чашм ҳаст дар ҳамин ҳаёти зиндагии мо чашм ҳаст. намехоҳам шавҳарма нишон диҳам хушбахтиҳое ки мақсад дар як ҳафта қариб ман якта видео мебурорам ин рӯзо мо куҷоҳо мерем куҷоҳо намерем тамошо мерем лабои об мерем оббозӣ мерем. ман ягон таи ира видео намекунам. ман намехоҳам дигар хушбахтима дар каналам бимонам. як лаҳзаҳоша ман видео мекунам дар каналам мемонам тамом. барои ҳамин қадр шавҳари ту зан надора кӯдак надора. дар аввал вақте ки шавҳар кардам беҳад комментария бисёр шуд ки саида шавҳар намекардӣ дар азоби паиндар мемонӣ шуна. ман гуфтам охи шавҳари ман дар таво инсони хубе ки ҳоли ман овози баланд фаҳмидагӣ нестам чӣ хел азоби паиндар ман намедонам 100% зиндагим. аҳозе ки шавҳари ман фарзандои мара тамошо мебара парк мебара ягон ҷо мебара бодастиян ки
шавҳарти фақат дига кор надора, фақат фарзандаитра тамошо мебарад. И хеле подписчикои я хеле подписчикои хеле подписчикора будиян. Так. Стилит бомжские навистяна ҳар рӯз либосҳои безеб мехарид. Барои кӯдакота мусурка мехарид. Як апай хоҳармонай намедонам дар ҳамин навори гузашта ҳамин гапа нависта. Албатта як шахси дига нависта ки ман намебинам ку ҳамин комментариёро ман ёро сразу удалид мекунам ё ки заблокировать мекунам ки дига нависта натонанд на асаби хичуна вайрон кунанд на асаби як каси дигара. ҳози ман агар и комментариёро бумонам ман дорам подписчиконе ки маро дӯст медоранд, ҳама вақт пишти маро мегиранд, дар саволи ӯ дромада дар комментарияи ӯ ҷавоб менависанд, номери телефони ӯро гирифта қатъи ӯ телефон када бо охирӣ када бо ягон балои дига нашава гуфта ман сразу хеле комментариёро удалид мекунам. барои стили ва бомжский будай ман мусурка мехаридам, ман нитак зиндагӣ мекардам, намедонам алҳамдулиллоҳ ман ҳози нами куртае ки дар танаи май ман 10,000 хардагиам ша 10,000 хардагиам неким бо ҳаст куртае ки ман ай Зайнаб 3,000 хардагиам неким инамира ҳози ман ҳаминҷа пуштагиам ман дар ҳами мехезам як кор макунам ки ягон кор кунам ман дар ҳами неудобния мехезам ҳам куртаи 3,000 хардаги ман мепӯшам барои ки давай ман дар удобния вай паплина вай куртаи бадил май танаи ман нафас мекаша иям ман намегум бадай хушрувай беҳад ман дар маҳқул шуд ман дидима маҳқулам шид харидамаш некин материалш паплин нестай намедонам чӣ боша 10,000 гирифтам ша ҳами куртара ман барое ки камтарак офисния ҳам дар розай барои ягон конференсия рафтан барои ҳаррӯза ман ҳами куртаи Зайнаб мада дастаточна барои кӯдако ман бовар кунед ҳами тобистон барои худ ман кроссовкаи 14,000 харидам куртаи 24,000 харидам лекин всё равно ҳамун куртаи 24,000 ранги ҳамун 3,000 безеб шид 14,000 кроссовкиам ранги ҳамун кроссовки 2,000 сразу безеб шид барои кӯдако ман барои кӯдако не стоит либоси қимат харидан ман намехарам доранд кӯдакои ман барои ягон ҷо рафтаншон бурукҳои ҷинси фасон доранд ҳатто куртаи майкаҳои футболкаҳои сафеди гиребондора ки кати пиҷачоки ҷинси фасон харидагим ки барои ягон ҷо рафтан мепӯшонам мебарамшон лекин барои ҳами берин бозӣ кардан ки дар дарини қим медоранд яъне ки мераванд футбол мекунанд дар автои бозӣ мекунанд не стоит ман дар куртаи 5,000 майкаи 5,000 шортики 10,000 даваё харидан ман намехарам ман дар дастаточна ҳами любимый Василек майкаи 200 рубла аҷоибот хушрӯ фасон зато 10,000 сум 5 та майка мегирам 10,000 сум 2 та шортик мегирам дастаточна ҳами 2 ҳафта 3 ҳафта мепӯшанд уже безеб кардесиян дарондесиян Асобина Мустафо футбол мекунад ҳар вақте тупа мезана я бор дар замин тов мехӯрад ӯ майка чанд ҷош хурушидагӣ кандагӣ шортик сарои зонуш сафед кандагӣ инам хали мебиёяд и ҳар як лаҳзаву секунд калон шудестиян либоса қимата мехарӣ арзонда жалка нест мада дара бо мегирам бо пӯша медарона бо мегирам мепӯша бо 20 та мегирам ки ҳар рӯз даронда пӯша лекин доранд барои ягон ҷо рафтаншон фасонаки хушрӯ барои ҳаррӯзашон ман ҳами любимый Василек манда дастаточна барои ҳамин қадр шумо дорен апаҷонен хоҳарҷонен марҳамат харидорӣ кунен мошаллоҳ беҳтарин бихарен бипӯшен ман тамошобино вақте ки ҳами Россия омадагӣ будам ягон зана ки ирса зарулиён медидам нигоҳ мекардам ва мегуфтам мошаллоҳ худо мара кай ба ин рӯз мерасонда боша мегуфтам қаншона бизананд занакои урус кор мекунанд ошон шава мегуфтам мегузаштам имрӯз занакои тоҷики мо мара мебинанд мепесунанд ёки ягон ҳақорат мекунанд ёки ягон гапи қабеҳшона гав мезананд ёки айқаҳшона гав намезананд яхелош ҳамаш не ҳастанд шахсоне ки бо дуо метиҳанд мара дар ватсап мегӯянд худованд саида боз ҳам худо битията ки азоби зиндагиро кашидӣ ман хеле подписчик беҳад бисёр дорам ки мара мегӯянд ки молодец саида қанта бизан тонисти аяхе мардакода зиндагита хушрӯ беҳтар пеш бурдести бе ягон қарз баъд ногуфта намона ки чӣ пуле ки ман компания мегирам ман налог меспорам 6% налог меспорам қоидави налог меспорам
ҳастанд шахсоне ки қапла мегирӣ плита ҳаромай плита тра бояд қапида бурдан дар кор ки фоида намебиёрида давлат. албатта ман ҳам ҳалол кор мекунам, ҳам дар зиндагии худам фоида мебиёрам, ҳам дар зиндагии дигар шахсони камбизоат фоида мебиёрам ва ҳам дар доходи давлатам фоидаовар ҳастам. барои ҳамин фикротона монен духтаракҳои азиз, апа охарои азиз, мехоҳед кор кардан, бинависен дар номерои ма дар ватсапи ма. якҷоя шуда ҳамроҳ кор мекунем. шахсоне ки фикрҳои ақидаҳои бад менависанд, яъне ки мо бебахтем нависиян. Не, ман намегӯм ки шумо бебахтен. шумо бахилӣ мекунен, и бо бахилитона публично нишон метиҳен. бахилӣ накунен. бигем ки ҳаракат кунен, таҳсиб кунен. Саида чӯ тонист ман наметонам гуфта шумо ҳаракат кунен. шумо ҳам зиндагитона дигаргун карда метонен. чем аз коре ки шумо ҳар рӯз мерен мекунен, айсар то бегаҳа мерен як ҷо кор мекунен. дар компанияи Фаберли камакак тоқат кунен. ҳатто ҳамин хурдан осон нест. мехоҳӣ бақар мекунӣ. ягон кор осон нест. ягон компания дар шумо ҳам хедромада пул кор намекунед. кор барои занҳои хонашин шид, ин маънои вай надорад ки мо дар диван хоб рафта пул кор мекунем. немоя меҳнат мекунем. директорҳои ҳастанд, директорҳои бақуввате ҳастанд дар компанияи Фаберли ки бигем ки уже миллиард кор мекунанд. на танҳо ман ҳамаш катишинос шудагиам, ҳамаша дидагиам. иншоллоҳ бо ба наздикӣ фор мешавад дар Москва, бо шахсоне ки званияҳои баланда маҳкам кардагианд, бо вайора компания айсар меброра дар рӯи саҳна. скоро 26 сола мешава компания таблиғ мекунад. ҳеҷ маҳал ман ягон компания дигара нах намезанам, мисли дигар шахсоне ки ӯз мегӯянд ки дар Фаберли кор накунед балод месӯзад, званиёт месӯзад, званиёт меғалтӣ. нагуфтам ва намекунам. ҳамин қашан мегӯям ки ягон компания ба фоидаи худаш кор намекунад, ба зарари худаш кор намекунад. ҳама дар куҷое ки надроен шумо меҳнат мекунем ба кор мекунем, дар куҷое ки надроен. ва компанияе ки ман даромадагиам кор кардагим, фоидаша дидагим, зиндагима дигаргун кардагим, ман шумода уверена бо як бигем ки маслиҳати аниқ дода метонам ки дар ҳамин компания шумо агар кор кунен, аниқ зиндагитона дигаргун карда метонен. ман барои иш мая нишон додагим. ман бе ягон қарз хонама 3 хонага хонара 7 миллион да харидагим. 85 метри квадратия, ба фикрам ҳамин хела 85 метри квадратия дар центри Тюмень. зиндагим 100%. мошини Kia Rio дорам. иншоаллоҳ ҳозир хела профессионал шудаем дар шаҳр. ҳай кадеста мошин ёд ки гирифтам, обязательно ман мошини орзуҳои ман Lexus обязательно мегирам. дар шоҳидии шумо иншоаллоҳи раҳмон ман кор мекунам, соҳиби Lexusам мешавам. барои ҳамин апа охарои азиз, кор кардан хоҳен агар марҳамат бинависен бо иҷозати шавҳаротон. бинависен дар ватсапи ман. як ҷоя шуда ҳамроҳи мо кор мекунем. тамошобино, ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. апа охароне ки гапои бадам менависен, ман гапои шуморо ба дил намегирам. фақат мегӯм худованд ҳидояташ кун. ман шуморо ҳам дӯст медорам ки шумо ҳастен, тамошо мекунен, видеои моро дастгирӣ мекунен. кадоме ки дар канали мо подписатсия кардаги нест, обязательно подписатсия кунен. боз бигем ки видеоҳои шавқовар, пешравиҳои хуб дар пеш аст. то наворҳои оянда, худованд нигоҳбонатон.